баличкои сериали туркӣ ва баличкои футбол вақте дар ҳолати свет мурдан сериалта тамошо карда наметавонед. Бинед мо барои шумо чӣ овардем. Бародарои азиз, анами се чизе ки шумо дидесен комплект. Бародарои азиз, анаи ҷондора ки дидесен 10,000 300 500 якним 10,000 аккумулятори 70 кай заряд якай анае ки тамошо кунед навора нагзаронем. Бародарои азиз, телевизори мо калонай 110/63 ҳаст. Телевизори мисол 43 32 мега ва ё 20 мебарам. Мақсад мо ба ҳами ҳози инами аккумулятор қати заряд мемонем 2 соат 2 соат ё 3 соат допустим света ба ҳами мо метонем. ман худам санҷидагим 3,5 соат телевизор тамошо мекунам. Бо далши то саҳара лампочкаам гӯён места. Лампочкаи 12 волта 4 та 5 та лампочка мондагим. 2 та даи хона калидор берунда мондагим. Ана ки бародарои азиз, анами чизое ки шумо дидестен, инами ҳамаи комплект, манами сета дар комплект дохил мешавад. Бародарои азиз, барои заказ дар WhatsApp мо нависен. Мо тамоми шаҳрноҳиҳо доставка дорем. Бародарои азиз, гуфтем ки ами киштак гӯём каналшам нишон додем ки баъзе мардум WhatsApp бовар намекунанд. Ина бародаро тамошо кунед. Ина телевизор гӯём шед. Ина свет. Ина бародарои азиз, аллои меҳрубон нигаҳбонтон. касе ки ҳамин комплект дар кор бошад, маромад дар комментария нависед.